салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. каравани простой аст бародаро. Солиш 96, сӯзишвориш бензин, кузов универсали, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш миёна. мошин бародаро дар ҳолати миёна қарор дорад. находвой кор мекунад. лабовой қафо шикастагӣ бародаро. ду баллони пеш 80%, ду баллони қафош 50%. ҳуҷҷатҳои солонааш ҳам бучидагӣ. мошин қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод. нақша 18 000 сомон мега. бо камтар муомила дорад. касони харидор бошед, марҳамат рақамҳоро экранда муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошин дигари мо бародаро мерседес, солиш 96, сӯзишвориш бензин, мотор ДВД, кузов седан, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. 4 баллони нав дорад бародаро, 4 дар электропакет, мотор, коробка хатои 100%, краскашам тозаҳай. мошин қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нақша 50 000 сомон мега. харидори анемуша бо савдо мешавад. касоне ки харидор бошед, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед ва бародароне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. хонаи фурӯшӣ аст бародаро. 12 сотик замин, 4 дар хона. як хона бародаро қатъи баняш ремонти 100%, дигар хонаҳош ремонт надорад. заминаш 12 сотиқа бародаро. ҳуҷҷат ҳамаш 100%, свет дорад, об наздикишам ҳастай. бародар дастурош нусум дар кори фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Хоросон. нақша 130 000 сомон мега бародаро. навесам дорад. ягон харидори анил бошад, биё мега бина, агар махкур шавад, бо камтар савдо мешавад. касони харидор ҳастед, марҳамат рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби хона дастрас кунед. мошин дигари мо бошад бародаро. Nissan Maxima аст. солиш 97, сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объем 3.5, коробка механик. мошин бародаро находвой ҳамаш 100% кор мекунад. гази евро 4 задагӣ. танҳо ҳуҷҷатҳои солонааш бучидагӣ. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нақша 20 000 сомон мега. харидори анил бошад, биё пеш мега мошина бина, махкур шавад, савдо мекунем назди мошинда. бародароне ки харидор ҳастед, барои маълумоти дигаро ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк ва каналда обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. мошин навбатӣ ҳам бародаро. солиш 96 сол, коробкаш механик, авиамотор 1.6, сӯзишвориш газ, бензин, ҳолаташ беҳтарин. мошин находу бародаро. ҳуҷҷатош бучидагӣ. қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нақша 35 мега. бо савдо мешавад. марҳамат бародарони мошинхар, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед.
اعلان دیگر ما برادران خانه فروشی است. خانه قرار دارد در ناحیه دنقره، جماعت لاله‌زار، دهه نوربخش. 8 سوتیک زمین دارد، 3 در خانه. آب سوبین دارد، حولتور ساز، گرد خانه محکم. نزدیکیش در برادران مسجد مکبون هستند. خانه ها چقدر که میبینی حالتی خوب داشتند. نرخ و برادران 200,000 سومان میگه. کухні دارد در داخل خانه برادران. نقش 200 خریدار انی باشه بیا میگم بینم مصلحت میکنیم، یعنی که سودا میشود. کسانی خریدار باشه برای معلومات علاوه را به دست آوردن رقم روی کنید از زنجیره معلومات پره و انیکتر اسیوی خانه دسترس کنید. این بود یک چند تا ماشینی که ما دسترس کردیم و پیشکش شما گردوندیم. شما را همین ماشین، خانه، زمین که وقتی یک چیز برای فروختن که رکلام داشته باشید در ایما یا که واتساپ ما صورت و معلوماتش رو رقم کنید. در ویدیو آینده حتما رکلامش میکنیم. و کسانی که کانال در مهمان هستید خواهش میکنید حتما ابونه شوید، چون که همه روزه از نوارهای نو مخبر شوید. رحمت برادر برای دستگیری برای لایک و ابونه شدنتان از دستگیری هر یک شما میندار هستیم. دستگیری شما پیشروی ما است. خیر تا نوارهای آینده.